раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Тоҷикистон Шукурҷон Зуҳуров фардо 5 апрел ба давлати Қатар сафар мекунад. Бино ба маълумоти дафтари матбуоти палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон, дар назар аст ки Шукурҷон Зуҳуров дар ҷаласаҳои 140-уми Ассамблеяи Иттиҳоди байнипарламентӣ иштирок ва суханронӣ намуда, бо намояндагони воломақоми ҳукумати ин кишвар дидору гуфтугӯ анҷом бидиҳад. Яке аз масъалаҳое ки дар вохӯрии Шукурҷон Зуҳуров бо раҳбарияти Қатар матраҳ хоҳад шуд, ҷалби сармоягузорӣ ба иқтисоди Тоҷикистон ва ҳамчунин масъалаи шуғли муҳоҷирони кории тоҷик дар ин кишвар мебошад. Бояд гуфт, Тоҷикистон бо Қатар дар мавриди танзими нирӯи корӣ ва фиристодани муҳоҷирон дар моҳи феврали имсол созишномаро ба имзо расонданд. Он замон масъулони Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон созишномаро барои интиқоли корҷони тоҷик ба Қатар ва дарёфти бозори нави корӣ муҳим арзёбӣ карда гуфтанд ки дар ин самт баъзе расмиёт боқӣ мондааст ки ба зудӣ ҳал мешаванд. Аз ҷумла изҳори умедворӣ шуд ки то моҳҳои май ва июни ҳамин сол кор амалан дар ин замина сар мешавад.